телефони Redmi Note 13 памяти 828 га имрӯз ҷумъа аст. Стикло чиқол барои бародармо падаркаши чуморо метавонед заказ кунед дар номерои рӯи экрандагӣ. ҳозир яка камера то метавонед тамошош кунед дри падаркатон чӣ мебурояд. нархи телефон чанд ҳазор да харидорӣ кардем яка нархи 16000 да харидорӣ кардам 828 ва ҷаб бошад беғарза стикло чиқол падарка бахте дига падарка алтай анақа падаркаҳои зар ва мебинед дри падарка таму банд кардам шояд ча мегирам ака чизе бурояд акмора намедонед дадри чӣ аст ҳозир аждака якта машинка буромад якта машинкаи кронер буромад ака дар падаркатон ҳозир операторо шумо нишон метад ака ва ҷой ден ака магазин мора ариафон мақсад ютуб да инстаграм да чим ҳастм азоиму ба телеграм телеграму ютуб да дидан шуморо метонед тамошо дорен ҳоз да ютуб шуморо метонед заказ кунед телефонҳои арзон ва якта дига падарка сои падаркашем имрӯз бошад ҷумъа стикло чиқол бесплатне ака.